ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш тж. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашто мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар ватсапи экранбода рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин рӯй карда, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навории мошинҳои фурӯшӣ. хоб дӯстон, адата кемри аст, ки як кемри тайёр аст, фурӯши СК ва як кемри ки камтар кор дорад. дӯстони азиз, дута кемри, якташ арзон, якташ нархи миёна тайёр ҳаст. Opel Vectra A соли 9439 зур, мерседесҳои сечка бимони ба сечка пурад, дутага сечка сафед ва серебристи нархҳои арзон кард. дӯстони азиз, Toyota Vitz японка аст, танировкадор. дӯстони азиз, ҳастай Opel Zafira мақсад 692 танировкадор астаем. ҳастай Toyota Y дастон азиз астаем ва ҳастай мошинои мақсад ки советски астаи мошинои Toyota Corolla D астаи бо нархи арзон ва ҳастай Opel Sedan бо нархи бениҳоят арзон астаи мошинои Opel Hatchback астаи ва дигар навъи маркаҳои мошин астаи ки аз Toyota Россия, Toyota Tojikiston нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем, пешкашто мекунем. Курси имзо 109 сомони аст. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд, намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метаҳем грузоперевозки Акаи Нозима. Акаи Нозим борои шуморо аз территорияи Москва гирифта ба самти Хатлон, яъне ки территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, территорияи Хатлон, шаҳри Бухтар, Колхозобод, Кумсанги, дӯстони территорияи мақсад шаҳри Туи, тарафи Восей, мисол ҳамин тарафҳо, дӯстони азиз, ва ҳамин хел тақсим мекунам. Опушин ба ҳама шаҳри гӯшавари Тоҷикистон аст. дӯстони азиз, мақсад ки айноми кардани мо шумо сухан кунем. хоб дӯстони азиз, ҳар се рақамошон кор мекунад. ҳар сеҷда ватсап дорад. дар рақамҳои Россия, як рақами Тоҷикистон аст, инаштам ватсап дорад. касе ки мисол 100 кило дӯстони азиз боло дорад, 100 килора худашон рафта бора аз ҳамун ҷои хонатон, ҳамин ҷои зистон бора мегиранд. дӯстони азиз, вақти территорияи Ваҳдат, Рудаки, Файзобод, Душанбе, Ҳисор, шаҳри Нав, Регар, Кулоб, Московский ҳама ҷо оварда мерасонанд. маромад кадоме ки грузоперевоз ки дар кор аст, ба шумо тавсия метаҳем компания Акаи Нозим. маромад метавонед занг зани нависед. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастай боадрон ки срочнаи Opel Zafira соли боришаш 2002 сол астае ки сӯзишвориш газ бензина объем мотораш 2 мотор мегад, нави вагон задага аст, мотор мегад ягон камбудӣ надорад. соли мошин 2002 сол газ бензин, мотор 2 автомат, мотор вагон, коробкаш автомат, коробкашам 100%. мошин мегад идеални состояние, мошин мегад ягон рӯш задагӣ мегад надорад. 4 та балон мегад пачка, краскаш мегад соз, танировка ва ҳуҷҷат мегад 2 моҳи дига мондагад. дӯстони азиз, мошин да мегад ягон расход, ягон вложение мегад намекунӣ. мошин мотор умуман мегад масла намехӯрад, дуд умуман мегад мотор вагон. дӯстони азиз, хоб ва хадавоишам мегад тӯбча, кондитсионер, электропакет, светои серебристи мошинча тайёр. нархи мошина бениҳоят арзон гуфта мегад срочна сум дар кор. нархи мошин 56 000 сомон аст, боз мегад муомила мешавад. ва дӯстони азиз, 4 тага балона мегад пачка мегад задага аст. мошина мақсад ки тайёра дига ҳозир аст, расход намекунем. нархи мошин 56 та бо муомила дорад ва мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафон дӯстони азиз промои кора мекунад ва рақамҳошон да ватсапа доранд. дар ноҳияи Данғара 56 та муомила мешавад. мақсад шахсоне ки мехарен срочна мошинчаи арзон айда сатен, рафта бинен, ягон сум муомила кунен, мошина гирен, то қасми холи маромад тамос гирен. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A сай боадрон ки Opel Vectra соли боришаш 1994 сӯзишвориш ҳам газ ҳам бензин, объем моториш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мегад краскаш мегад нава, ягон кор мегад краскаш надорад. дӯстони азиз, 4 та балон мегад нава, ҳолати кори. дӯстони азиз, хадавоиш мегад нав кардагӣ астаем, салоншам тоза кард. дӯстони азиз, моторшам мегад соз. хай мошинча фақат ки як ҳуҷҷатои мошин буд шудага, дига ҳамаш соз даем. як ҳуҷҷат мекунӣ буд шудага аст, дига ҳамаи корош кардагӣ. мошин хай дар навор ки маълума ки тоза кай бо рафта аз пеш бини. хадавоичам соз, мошинча 1 километрам соз. нархи мошина мегад 30 000 мегем, бо муомилаи хубам мегад айнази капоти мошин мекунем ва мошина айни ҳол қарор дорад дар Варзовда. дӯстони азиз, яъне ки ноҳияи Варзовда айни ҳол қарор дорад. 30 000 сомон аст, боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳо мегафони ҳисобишона 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон ватсапа дорам. одамое ки мисол Opel Vectra тоза хоҳиш мекарден, баъди шумо Opel Vectra тоза як ҳуҷҷат мекунӣ, мегирӣ ҳай мекунӣ.
ягон савол tomoshabon маълумоту иловагӣ марҳамат шумо занг фаҳмода метиҳам. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки бениҳоят экономи мошинча Toyota Vitz японка. соли борюшаш 2001 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини хӯлия хайда газ дар кор нест барои ки чон бениҳоят экономиян ва мошинча свежае объем мотор як 3 литра коробкаш автомата ҳолати мошини баъдрон беҳтаринае. 4 балон мегӯяд нави 90% дӯстони азиз. утилизатсия мегӯяд мошин кардаги ҳастае. ҳуҷҷат танировка мегӯяд кардаги ҳастае 1 сола то 25 ахироша 2025 ахироша бошем. мошин мегӯяд дӯстони азиз сарстоп ҳастае. чихол мегӯяд дорад. кондитсионер мегӯяд кор мекунад. печка мегӯяд кор мекунад. электропакет дӯстони азиз мошин бениҳоят экономӣ ва коробка мақсад мотор мегӯяд 100% мошин алиш намешавад тоқа суми холӣ ва салоншам тоза каста мақсад ки монитор панитор ҳама чӣ дорад. мошида обшим хела мегӯяд расход кардаги ҳастем. фақат мегирӣ амин ҳай мекунӣ заправкаро фуромӯш мекунӣ. мошин экономӣ ва тайёр. ҳуҷҷат танировка утилизатсия балон ҳамаш ҳаст. хоб нархи мошина дӯстони азиз 47000 сомон гуфтесиян камтарак муомила мешавад. бисёри баднерӯз дига камтарак мегӯяд муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туза дӯстони азиз. мошинчаро рафта аз пеш хай экономӣ. нархи мошин 47 ягон сом муомила мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳои 918 рақамҳои соҳибшона 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон ватсапа доранд. мошини экономӣ японка Vitz марҳамат 2001 сол бениҳоят арзон метавонед занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае. дӯстон бояд тайяги ҳастае Mercedes-Benz C-Class H-ка серебристи сарошуда нархи арзон. соли борюшаш 1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотораш 2 литра коробка механикае ҳолати мошин мега беҳтарин. дута балони пеш мегӯяд нав пачка дӯстона ду балони ахир бош мега 80% ҳастае. документош мегӯяд 2 моҳи дига дӯстон аз мондаги ҳастае. утилизатсия мегӯяд кардаги ҳастае. мошин мегӯяд мақсад ки камбудиш мегӯяд камтар мегӯяд краскаш безеб шудаги ҳастае. баъзе ҷош обшин хоҳем краска мекунем нахоҳем ҳамин хеле мекардем. чухолакҳои сиёҳ электропакет балонош дута нав дута мақсад 80% ҳастае. фақат камбуди як ду ҷои краскаош мегӯяд безеб шудаги ҳастае. хоҳем мекунем нахоҳем ҳамин хеле мегардем. нархи мошина мегӯяд 37000 мегӯем бо муомилаи хубам мегӯяд дар назди капоти мошин мекунем ва мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда. 37000 сомон ҳастае. мошина мегӯяд айпеш бинен маъқул шид савдо мекунем. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 44 кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои россия ахираш 1900 инашда ватсап дорад инашам кор мекунад. марҳамат шахсоне ки мехаридем ки ягон мақсад ягон маълумоташро фаҳмидам фақат занг занед. фақат одамони харидори конкретна занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастае боадрон ки SK американка беҳтарин ҳолат. соли борюшаш 2011 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини хӯлия объем мотораш 2.5 литра коробкаш автомата ҳолати мошини баъдрон беҳтаринае. мошин американка дӯстони азиз SK 2011 сол светои асфалтинам хеле светои беҳтарин. мошин мегӯяд сайсияниш зури бадабо рафта бинен. ҳуҷҷатош мегӯяд 11 моҳи дига дӯстони азиз мондаги ҳастае. 4 балон мегӯяд 90%, хадавой мегӯяд кардагӣ, балонош пачка дӯстони азиз, электропакет, кондитсионер, мошинча ягон вложени расход надорад. нархи мошина мегӯяд 115000 мегӯем бо муомила мегӯяд мекунем. вақти мошина агар бинен шумо бинен мақсад маъқултон шид муомила мекунем. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона ахираш 14 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон ватсапа доранд. 2011 сол SK тоза савдош дар назди капоти мошин 115 сомон ҳастае. марҳамат шахсоне ки мехарен занг занед. дӯстони азиз тоқа суми холия алиш намешавад срочна мақсад ки одами харидода муомила мешавад. кадоме ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорад, кадоме ки замин хона мошин ягон техника он компания ягон маҳсулот асал лимон мевагӣ техника любой чизи фурӯшӣ дар рақамҳои болобуда ватсапа кор мекунад роҳита реклама мекунем. лайк азен навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Ipsum ҳастае боадрон ки дар кузофи караванша светои сиёҳ танировка ҳуҷҷат дорад. Toyota Ipsum беҳтарин ҳолат мошин якдаста ягон камбудӣ надорад. соли борюшаш 2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине объем мотораш 2.4 литра коробка автоматае ҳолати мошин баъдрон беҳтаринае. 2 моҳи дига дӯстони азиз танировка ҳуҷҷат дӯстони азиз дорад. дӯстони азиз ҳуҷҷатҳош 2 моҳи дига мондагӣ ҳастае. утилизатсия мегӯяд кардагӣ ҳастае. дӯстони азиз хадавоишам мегӯяд тӯбча ҳастае. мақсад ки қатъи устод мегӯяд омада мегӯяд мошина бид. мақсад монитор михали кондитсионер электропакет ҳамаи намуд мақсад ки
комфорта дорад. Инчунин 2 моҳ ҳуҷҷат ва утилизатсияи назӣ доштааст. Салон мақсад ки тоза. нархи мошина мега 75 000 мегӯем, бо муомилаи хубам мегад мекунем. Мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данграда. нархи мошина 75 000 сомон аст, бо муомила дорад. ҳар рақамошро кор мекунад, рақамҳои дуюмшда мақсад 15 WhatsApp доранд. 75 та бо муомила дорад. ҳамин хеле сола, хеле сайсен сола ками кам ай нарху қиматарак аст. 75 ки акада сум даркош даем арзон монда, бо ҳамирам муомила мекунад. дар суратҳои мошина хирай яки мошин тоза мегӯяд омода аз пеш бинем. Марҳамат дар WhatsApp шунашо ки дар номошро занг занен дигар маълумоти пурраша гирем. мошинча мегӯяд тоза. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузофи седан суназӣ соли бароиши мошин 1993 сол аст, ки 97 кадагиам. Сӯзишвориш бензини холияй, мотораш мегӯяд 1.6 литрай, коробкаш механикай, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. главни мегӯяд мотор мегӯяд 100%, хадавой мегӯяд сунасодастай, коробкаш мегӯяд соз, краскаш мегӯяд созтун азиз, варид пӯшидагӣ мегӯяд, чашкош мегӯяд созай надорад. Фақат соли мошин 93 сол 97 кардагӣ ҳастам. мошинча мегӯяд созай. дӯстон азиз, нархи мошина мегӯяд 18 000 мегӯем, бисёр не камтар арзон мегӯяд муомила мекунем ва мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Воседа. Opel Sida светои хокисаранг дӯстон азиз, яъне ки хеле свет. нархи мошин 18 000 сомон аст, муомила доштааст. 97 кадагӣ. ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобишо ва рақамҳои WhatsAppшо шахсоне ки мехаред то қасуми холӣ марҳамат занг занед. одамое ки мошини фурӯшӣ дорен, хона дорен, замин дорен, квартира дорен, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон чизое ки барои реклама кардан, барои фурӯшӣ, марҳамат рақамҳои мо аст. WhatsApp-и холӣ 2020 дар боло аст, кор мекунад. чизе ки фурӯшӣ бошад роҳи реклама мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Toyota Corolla D Дубай. соли бароишаш 2009 сол аст, ки сӯзишвориш газ, бензин, мотор 1.6 литрай, коробкаш автоматай, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, мошин мегӯяд, коробкаш мегӯяд, қатъи мотораш мегӯяд 100% дӯстона созай. хоб мошин мегӯяд Дубай дӯстон азиз, мақсад ки кузов мегӯяд камтар кор дора мегӯяд дӯстон азиз, задни камера дорад дӯстон азиз, патрони дорад дӯстон азиз, монитор доштае, айнам хеле чизо дӯстон азиз. документош мегӯяд то охири ҳамин сола ҳуҷҷат дорад. фақат ки кузов дамеги камтар кор дорад. аки ҷоша намедонам бохтор мепирсен. нархи мошина мегӯяд 60 та гуфтааст, яъне бо мақсад ки ягон сум муомила мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳои тисали ҳисобишуда мошин дар шаҳри душанбе дӯстон азиз, па кузов мегӯяд кор дорад. нархи мошин 60 та дӯстон азиз, муомила савдош дар назди капоти мошин. агар шумо харидор ки бошед, конкретна ина ягон саволтон боша, аз рақамҳои пурда занг занед, маълумотча гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузофи хетчбек, срочна бо нархи арзон. соли бароишаш 1993 аст, ки сӯзишвориш газ, бензин, мотор 1.6 литрай, коробка механикай, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд сода дӯстон азиз. дӯстон азиз, мошин мегӯяд, документош мегӯяд то охири моҳа мегӯяд, ба тамом мешавад то охири моҳа будай. хоб нархи мошина мегӯяд 18 000 мегӯяд, хай чашкош, якташ боли мени, якташ кадаги буда. ошим ҳардаш гӯем кадаги аст, яки сода дӯстон азиз, на нархшда арзанда. 18 000 сомон аст, боз муомила, чашкош, якташ кадаги, якташ хай оли соза. мақсад ки варид кардан хеле бо шуруъ махкал краскаш кардиян, камтар низам медиҳанд, яки палбон кадагия. хоб қарор дорад дар ноҳияи Фархода. хоб газ, бензин 18 000 сомон аст, рақамошон аст мегафон. кадом бида ки дар кор аст, марҳамат занг зананд. одамое ки ҳамин навора тамошо доред, агар ки дар ҳамин навор мошини маъқуле ки наёфта бошед, дар комментария монависед ки аз куҷо ба шумо чӣ маркаи мошини аз кадом соло дар кор аст, нависед, мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. дӯстон азиз, Toyota Camry D аст, ки бо нархи арзон аст, срочна Дубай. дӯстон азиз, мо ҳамира дар видеои оянда реклама карда будем, хаем харидори хича наёфта. мошин камудиш фақат краска аст, дӯстон азиз, яъне ки дар сурат маълум аст, мошин фақат влажени краска дорад. хоб Toyota Camry D светои мақсад ки асфални хокистаранг, механика. соли бароишаш 2008 сол аст, ки сӯзишвориш газ, бензин, моторш 2.4 литрай, коробка механика, мошин соза. фақат мошина дар сурат маълум як параш полни худ, мақсад ки ҷои шпакловка кардан дорад, дӯстон мекунед шпакловка ва мошина полни краска мекунад. мошин транзита обшим беҳуда нагӯяд ки мошин чихелай, мошин полни краска расход дорад, дӯстон. мошин дигар соза. хай нархиш 58 000 сомони аст, ки нархи як Opel. нархи мошин 58 та, нархи ахиршай сои боша мегӯяд, дигар арзон намешавад. ҳамира мо дар видео оянда реклама кардем, хай харидори хиша наёфтай, акада сум дар кор бидай, мошин расход краска дорад. бо рафта аз пеш бинед, дӯстон азиз. инам хабар бегӯям ки мошин дар сурат маълум нест, яъне ки ай пеш
конкретно мошин кори краска дорад ва кӯпи шпаклёвка дӯстон азиз дорад. Хайди нархи мошин 58 мақсад Camry 2008 сол дучор дар шаҳри Душанбе. Бара ман занг занед. Кадоме ки мошини фурӯшда рақамҳои WhatsApp рӯйка реклама мекунем. Кадоме мошин хард нависта ин буд навори рӯзаи мо то видеои оянда.